Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Дӯстони азиз, умедвор ҳастам, ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Дӯстони азиз, ман баъде ки шумо ҳамин видеоро тамошо мекунед, ман ҳамин ссилкае ки шумо ҳоло мебинед, ман ҳамин ссилкаро ман дар шумо мепартом дар ҳамин телеграм каналмон, ва аз ҳамин ҷо даромада шумо мошини дили хоҳии худро интихоб мекунед. Ҳоло ин ссилка дар омадан чӣ фоидаҳои худро дорад, ба шумо як то мефаҳмонам. Гапро дароз намекунем ва сар мекунем. Ин рӯи WhatsApp аст. Дар ин ҷо командаи мо Муҳаммадҷон ва Фирӯзако ҳастанд. Хоб, даромадем. Дӯстони азиз, ин сайти ҳамон кӯриёгӣ аст, ки дар ҳамон Корея мардум мошинҳояшро дар савдо мемонад, мисли авторӯи худамон дар Россия, ё ин ки мисли Сомонтиҷи Тоҷикистон, ё ин ки Авито, ҳаман ҳамин хел. Сайт кушода мешавад ва шумо агар аз бари поён нигоҳ кунед, дар ин бари поён ба забони русӣ худи Google автоматӣ переводаш мекунад. Яндекс ҳам ба фикрам ки мекунад. Ман Яндекс истифода намебарам, Яндекс браузер. Ман ҳамеша Chrome Google истифода мебарам ва автоматӣ тарҷума мешавад сайт ба забони русӣ. Дӯстони азиз, дар ин ҷо ба шумо чӣ чизҳо нишон додани ман шарт нест. Ягона чизе ки ба шумо лозим аст, ана ин аст. Мана ин поисковая строка, чӣ хеле ки навистагӣ шудагӣ аст, ва ҳдуд 161970 объект недвижимости. Мо як бор зер мекунем, кушода мешавад ҷои поиск мекардагиаш. Чӣ хеле ки мо мебинем, дӯстони азиз, дар ин ҷо нависондагӣ аст электричество. Агар мо ин ҷоро зер кунем, як чим гибрид мибрид машиное ки бебензин ҳастанд, анвоъ мебароянд. Инҷа груз автобусҳо, як чим чизои дига мебарояд, намедонам. Беҳтараш мо инҳоро чақа намешавем, ин дуторо. Аз ин тарафи дасти чап Отечественного навистагӣ перевод мешавад ҳамин хел. Сабабе ки Кореяро бо забони русӣ Google хуб перевод карда наметавонад, ҳамин хел ҳарчи гапҳоро кам хандаовару баъзе чизҳо перевод мекунад. Ман ҳамин производство навистагӣ аст, компания производитель медароем ҳаминҷо ба. Дӯстони азиз, дар ин ҷо мана ин якто, дуто, сето, чор, панҷ, шаш мошинҳое ҳастанд, ки худи Корея истеҳсол мекунад. Hyundai, ин номи иро безе перевод кардааст уже BTE. Баъд ин ҷо мебинем, ки дар ҳамин мошинҳо чандонагӣ аст. Чӣ хеле мебинем 0 аст. Аз ин мошин ягонто нест. Сеюмаш ин Kia аст. 3400 мошин аз Kia аст дар ҳамин сомона мошини фурӯшӣ. Баъдан Chevrolet аст, Renault аст. Байна ин Kigi Mobility, ман намедонам ин чӣ мошин аст. Аз ҳаминам 600 будааст қариб дар ин ҷо. Хоб, ва ин мошинҳое аст, ки дар Корея истеҳсол шудагӣ ҳастанд. Ва камтар поёнтар ин ҷоро агар мо хонем, навистагӣ аст, ки производитель импортных автомобилей, яъне нафарҳое ки шумо мехоҳед BMW заказ кунед, ё ин ки Nissan заказ кунед, Toyota заказ мекунед. Барои чӣ дар ин ҷо 0 шуданд инҳоам? Агар не бисёр бояд бошад, набояд 0 бошад. Кани обновид кунам, чӣ гап мешавад? Безеб шуд ку? Ягон ҷое ки надаромадем случайно. Назад мекунем. Бо як бор дига назад мекунем. Инҷа настройко ин хел мондагӣ аст, барои ҳамин 0 шудагӣ аст. Инҳоро бояд мо обратно ҷоашда бурда монем. Агар аз шумо ҳам хел бошад, инҳоро ҷоашда бурда монед. Солоша инҳоram X карданд дар кор. Гап дар ин ҷо буда. Свету, мо як бор светоро интихоб кардаги будам. Ин сайт сохранид мекардааст. Барои ҳамин шумо ҳам путат накунед. Ягон вақт даромадед, кофтед, аз сайри нав даромадед, обновид ҳамаи ин чизҳоро тоза кунед, ки гаранг нашавед бо. Хоб, мана ин хел. Ана тоза шуд. Акнун медароем. Мана BMW дар ин ҷо ҳастанд, производителии хориҷа. Ман нархаша чени нархи Kia мондагӣ будам. Конечно, дар нархи Kia BMW нест. Барои ҳамин хотир инҷа 0 шудагӣ буд. BMW 9900 дона аст. Метавонед ки BMW харид, метавонед ки Nissan харид. Дар ин ҷо Toyota аст 529 томона, Lamborghini аст 325 та, Land Rover аст 1900 та, Lexus аст 800 та. Дигар чӣ аст? Rolls Royce будааст 100 дона. Буд дигар дар ин ҷо Maserati аст 690, қариб 700 та. Maybach, Mazda кам будааст, лекин Mazda агар хато накунам мошини Япония аст, намедонам. Mini Cooper будааст дар ин ҷо. Mitsubishi, баъд Mercedes, мана дӯстони азиз, Mercedes
11500 та мерседесҳои фурӯшӣ аст, ки инҳо ҳамаашон аз давлатҳои хориҷа барои Корея оварда мешаванд ва комплектатсияу комфорти инҳо он мошинҳое, ки мо дар Россия мебинем, тамоман фарқ мекунад. Ягонтаи инҳоро ман надидам, ки салонашон латтагӣ бошад, велюр бошад. Ҳамаашон қариб кожа ҳастанд ва кнопкаҳову ман ҳамин мултирулу хоку бало тамоми чизашон пенсор ганда хушрӯ аст. Чунки мардуми Корея мисли мардуми Амрико зиндагӣ мекунад, Европа аст почти. Хулоса дар инҷо ҳамаи мошинҳо ҳаст. Ҳар чизе ки шумо хоҳед худатон тамошо карда нигоҳ мекунед. Chevrolet аст, Subaru аст, Suzuki аст дар инҷо. Audi ам будааст, мошини популярни ҳам ҳастанд. Aston Martin 4 та будааст, 40 та то есть. Jaguar хулосаи гап ҳамино. Ferrari, Ford Fordам бисёр мехаранд бачаҳои мо. Яке Porsche ганда бисёр будааст дар инҷо, 2000 таи. Peugeot, Honda. хуб дӯстони азиз, бисёри мардуми мо, бачаҳои мо Kia интересоват мекунанд, то ҷое ки ман медонам. Hyundai интересоват мекунанд, баъд BMW интересоват мекунанд, баъд Mercedes, баъд Toyota, Camry ҳам коллексион нигоҳ мекунанд. Camryҳои корейскӣ чӣ хеле аст, одамои мошина мекардагӣ аллакай шумохтон медонед. Биёед мо примерно Kia интихоб мекунем. Kia Carnival ҳаст дар инҷо, аз бари боло. Kia K7 аст, Kia Sorento аст. Kia K5 аст дар инҷо, ҳамаи намудаш аст. Бисёр бачаҳои мо Kia K5 ё ин ки K7 мегиранд. Биё примерно мо K5 мегирем. Дар инҷо зуд аз мо мепурсад кадом солҳош. Мо сразу мегӯем ки K5 третьего поколения, ай 2019 то 2023. Аминро зер мекунем. Як бор назар кунам, шуморо нишон диҳам ман чиро зер кардам. Яки инҷам мешавад. Мана сеюмашро ман инро зер кардам. Баъзе гибридам ҳаст. Гибрид яъне ки ҳам бензину ҳам электричество. Ахай гибридҳоро сарфаҳмшо бачаҳо мераванд. Ана инро зер мекунем. Чӣ девонаги дорӣ биё. Хоб. Ана год випуск мебинед дар инҷа. Год випускро зер мекунем. Солаш барои шумо агар аз 2019 мисол то 2023 ё ин ки ба шумо 2021 то 23 маъқул бошад, агар ҳамин хел интихоб мекунед. От масалан ман от 2019-ро мегирам до 2023-ро. Хоб ва проверят мекунам. Хоб дальше барои мо мегӯяд ки инҷо пройденное расстояние, яъне ки пробегаш чанд қадр бошад. Пробегҳои зиёд ҳам дорад, кам ҳам дорад. Ман мехоҳам ки пробеги мошини мехаридагиам аз 100 000 километр зиёд набошад. Мумкин шумо аз ин камтар ё зиёдтар монед. Ҳар кас интересаша ҳар хел аст. Ман примерно гирифтаистам. Ҳамин бари поёна ки шумо мебинед ин сурхакап дар инҷо нишон медиҳад ки мувофиқи параметрҳои шумо мехостагӣ чанд мошин аст. Мана 1170 та мошин ҳоло ба ҳамин параметрҳо ҳаст. Ман агар нархашро камтар кунам, масалан 2 миллион вон. Дидестед 2 миллион вон мондам, мошинам шуморааш камтар шуд, яъне боаз деҷа қиматтарҳо ҳастанд. Барои ҳамин хотир мо қиматҳои бача намегирам. Мисол 2 миллион 1 миллион 900 вон. Ин чӣ маъно дорад? Вон курси русиқати чӣ хел ҳисоб карда мешавад, ман ба шумо мефаҳмонам. Лекин шумо дониста бошед ки ҳамин нархи шумо мебинед, ин нархи савдогар аст. Он нафаре ки мефурӯшад фақат ин ҳамон маблағаш аст. Ғайр аз ин растаможка аст, ғайр аз ин ҳаққи бачаҳои мо аст, ғайр аз ин ҳамаи нозукиҳоашро шумо аввал мошинро интихоб кунед, баъд мепартоед, баъд бачаҳои мо ба шумо мегӯянд ки чанд сум мешавад. Маъқул шуд мехаред, маъқул нашуд ҳеҷ гап не. Областҳоро дар кадом областе ки бошад бачаҳои мо рафта мебинанд. Главное шумо решениятонро қабул мекунед ки ман мегирам ва бачаҳо рафта мегиранд, мошинро мебинанд. Шумо маблағашро метиҳед, бачаҳо рафта мошинро кадом областе ки набошад рафта мебинанд. Топлива аз сабаби ки К50 ҳамаш бензин ҳастанд, дар ҷои дизел кнопкааш кор намекунад. Мо бензинро зер мекунем ва остаг қабул карда қафо мебароем. Цвет кадом намуди рангҳоаш ба шумо маъқул аст, рангро интихоб мекунем дар инҷо. Масалан чёрный, белый, красный, намедонам синий, серебро. Баъд окей. Боз чӣ?
дар ин ҷо аз скоросташ передача инфексия бибин чӣ хел безе перевод кардагӣ аст. Дар ин ҷо гап дар бораи скорост меравад ки автомат бошад ё ин ки ручной бошад, чӣ бошад, полуавтоматро дидӣ. Ҳамин ҷо ин К5 ҳамашон автомат ҳастанд. Хоб поёнтар меравем. Дар ин ҷо дӯстои азиз аз ҳама чизи зарурӣ ман ҳамин аст ки обши, ҳамин кнопка аст ки обши ана ҳаминро ана хел бояд шумо зер кунед ки сурх шавад. Ана ин дутаашро зер накунед. Правоприёмство, аренда, арендовать инҳо мошинҳое ҳастанд ки инҳоро харида намешавад. Хариде ҳам агар аз Корея бароварда намешавад. Инҳо нархашон хеле арзон нишон додагӣ аст. Қариб 10 баробар арзон нишон додагӣ аст. Инро просто аренда, нархи арендааш аст, нархи хариданаш нест. Ҳамин параметрҳое ки мо дар ин ҷо додем ҳамагӣ 38 мошин мешавад ёфта ва мо зер мекунем бигзор 38 мошинро ба мо пешниҳод кунад. чӣ хеле ки мебинем мошинҳо баромаданд. Дӯстои азиз, дар ҳамин таблои аввал дохили ягон объявление надаромада аз ҳамин берун чизҳоро шумо бояд бубинед зуд. К5 поколенияи сеюм 2.0 ин модни навистагӣ, инам бо переводи безеб кардагӣ. Поёнтарро мебинем 20.09. Чӣ маъно дорад? Яъне сентябри 2020 69000 километр гаштагӣ, қариби 70 километр гаштагӣ, 70000. Кадом шаҳр аст? Шаҳр Кионгидо. Ин кадом як област аст ки мошин ба шумо маъқул шавад, маблағаш ки шумо пешниҳод кардед, нафари мо, специалисти мо рафта мебинад дар он ҷо. Ва нархаш чӣ хеле ки мебинед 18.5 миллион вон, қариб ки 20 миллион. хоб дӯстони азиз, бо дар поёнтар мебинем ҳамин хел 2020 инашам дар шаҳри Кионгидо, инаш 16 миллион. Барои чӣ? Гашташа бинед 33000 километр гаштагӣ. Барои чӣ ин арзон? Шояд ягон авария дорад, шояд ягон проблема дорад. Ман инашро ба шумо нишон медиҳам. Хоб дар ин ҷо бозам 2020 92000 километр гаштагӣ. Хоб шаҳраш шаҳри Теджо ва 18.9 миллион, қариб 19 миллион вон. Инаш бошад 2020 69 ишам дар Кионгидо. ин ҳама мошинҳо дар Кионгидо буданд. Ягонта Сеул нест, Пусан. Ман инаш аз шаҳри Пусан будааст. Инаш аз шаҳри Инчхон. ҳамин шаҳрҳои Инчхон ё ҳама шаҳрҳои вай аст. Кионгидо шаҳрҳои Корея аст. ҳама Сеул, мана дар шаҳри Сеулам будааст. хоб 71000 гаштагӣ. хоб дӯстони азиз, сар мекунем дохили ягон таш даромада, просто нигоҳ мекунем ки барои чӣ ин хел гуфта навистагӣ. Масалан ман ин сафедашро дар болоаш як бор зер мекунем, кушода мешавад, пурратар маълумот мегирем. дӯстони азиз, ҳамин ҷо бо диққат бошед. ин ҷо нависта шудагӣ аст обши. мебинед ҳамин обширо як бор зер мекунем ва пайдо мешавад. бубинед X чӣ маъно дорад? дар болои капот X аст. аз тарафи шафёр, дари шафёр, дари қафои шафёр ва багажи крилои қафо аз тарафи водител ин тараф XX дорад. Чӣ маъно дорад? Инҳо маънои поён мебинем обмен навистагӣ, яъне ки капоташ иваз кардагӣ, дари водител иваз кардагӣ, пассажири пушти водител иваз кардагӣ ва қафо крилоам иваз кардагӣ. Агар ҳамин ҷои XW мешуд, маънояш ки ҳамин шпаклёвка кардагӣ, ягон ремонт кардагӣ мешуд. S бошад, яъне S-и зардак, коррозия, яъне ки занг задагӣ. ва А бошад агар А царапать, ягон хат кашидагӣ, ягон хатак дорад гуфта нишон медиҳад. хоб дӯстони азиз, ва ҳамин ис тарафам када мешавад. Як бор инхел мекунем ва мебинем таги мошинро, поёнашро. мана тагаш ягон чиз шидагӣ не, ҳамаш 100% рамаб, ҳамаш соз. баъд боло мекунем, дар борааш камтар маълумотам ҳаст. Бензин, гарантия страховой компания, хоку бало ҳамаш нависондагӣ, пробегаш. ба як чизи дига дӯстони азиз, вақте ки шумо мебинед мошинҳо ҳамин хел ҷоҳошон ягон деталашон иваз шудагӣ, шумо фикр накунед ки ранги Россия ё Тоҷикистон соф устоҳои хумон иваз мекарда бошанд. Не, инҳоро дилер иваз мекунад. дар худи автосалон дилерҳое ки профессионални лицензированӣ иваз мекунад, ки шумо даже пеши любой устобар қариб сарфам намеравад. хоб дӯстони азиз, аз ин ҷо обратно мебароем назад ва дар омада мебинем ана инашро.
страховка, яъне ки ин мошин ДТП ғалтидагӣ ягон бор чӣ кор шудагӣ, дар борааш камтар як маълумот мегирем. Страховая история ДТП по вине другого автомобиля не существует. Ягон бор шудагӣ нест мега. Страховая история несчастного случая повреждения моего автомобиля. Дар ин ҷо мошина нишондагӣ раз 4 бор мошинро ягон хуруд шудагӣ, задагӣ, вай фарқ надорад, як царапина ҳам шудагӣ бошад, аллакай дар ин сайт нишон додагӣ аст. Google нишон додааст 4 бор 6,318,021 вон. Агар ман ҳамҷо хато накунам меён ки ба ҳамин маблағ страховка шудагӣ, барое ки дар ин поингиш мегӯяд ки несуществует, ягон бор вай шудагӣ нест, ДТП кардагӣ нест мега. Инҷа 4 бор мошина страховка кардагианд ва страховкаро ягон бор ДТП кардагӣ нестанд, истифода бурдагӣ нестанд. Хоб мошин намедонам, агар авария нашуда бошад, пас барои чӣ крилошро иваз кардагианд, значит авария шудагӣ, мошин значит авария дорад. Ҳоле бо дар ин бора ман маълумоти пурратар метиҳам шуморо. Ман худам сайта недавно истифода бурдастам. Бародармон Фирӯзҷон маълумоти пурратар дорад. Дар ҳамин масъала мепурсам Фирӯзҷона ки маълумоти пурратар диҳад, инаш чӣ маъно дорад яъне. хоб дӯстои азиз, агар ки шумо намехоҳед сарихтонро гаранг кунед, намехоҳед ки бисёр баъд буховем, буфаҳмем чӣ там как там, метавонед ки амира силкаша дар бачаҳои мо равон кунед, бачаҳои мо ба шумо мегӯянд ки чӣ гап аст. Дар ин ҷа дар бораи мошин светодиодный фар дорад, датчик обнаружения парковки дошта будааст, задний камера доштагӣ будааст, автоматический кондитсионер доштагӣ будааст, смарт ключ будааст, навигатсия, ҳамаи ҳаминош будааст. Дар вентилируемый сиденье, яъне ки ту мешинӣ дар кресла, арақ намекунӣ, кресла вай мешавад, вентилируемый, хулосаи гап, яъне кожаи сиденьяам доштагӣ будааст. хоб дӯстои азиз, маълумоти бисёр дар ин ҷо дар бораи мошин гап задагӣ аст. Соҳиби мошин чӣ кор кардагӣ, чӣ хел шудагӣ гуфта, зиёд дар ин ҷо соҳиби мошин гап задагӣ аст. Мехонед, мефаҳмед ва боло карда, дар бари боло ин ҷо шумо лайк мебинед, лайк мемонад, дидӣ? Чӣ гап шид? Ман ҳамин ҷои лайкмонӣ аст ку шумо лайк намонеду дар бараш аст стрелка барои поделиться кардан аст. Мана ин хел мебинед, мана минро ина поделиться мекунед, копировать ссылку, мебинед амира, копировать ссылка мекунед, окей мекунед. Аз ин ҷо баромада дар WhatsApp-и нафаре ки ман ба шумо пешниҳод кардагӣ ҳастам, дар ҳамон WhatsApp медароед, ставит мекунеду равонаш мекунед. Баъд дар WhatsApp занг зада бо специалисти мо гап мезанед, дар полнительни маълумотҳоро мегиред, агар маъқул бошад маблағро мегузоред, залогро. Ин кас хеста саҳар қатъи мошинашро заводид карда ким кадом област ҳамин мошини шуморо диданӣ меравад. Хоб дӯстои азиз, акнун чӣ хел мо фаҳмем ки чанд вон чанд доллар мешавад. Медароем бозам ҳамин ҷо. Хоб дар Google менависем курс вон к рублю, дар Google мебарояд ва дар ин ҷо як нависондагӣ аст. Мо масалан 18 миллиону чанд буда, примерно 900,000 рубл чанд мешавад? 1 миллиону 319,680 рубл. 1 миллиону 300 примерно, 1 миллиону 300 2 миллион кунем чӣ? 3 4 5 6 2 миллионаш тақрибан 1 миллиону 400 мешавад примерно. Барое ки баъзан шумо мошинҳои қиматам нигоҳ мекунед, дар ин ҷо масалан дар ин ҷо шумо BMW-ҳоро нигоҳ мекунед, инҳоро ҳам шуморо интерес намешавад ки бибинед кани чанд сум ҳаст. ҳамин хел шумо примерно нархашро дида, боз нархи растаможка ва нархи дигар чизҳоро ҳамаашро пурсида аз бачаҳо вон қатъи нигоҳ карда дар Google курс чанд аст, чӣ хел аст, хулосаи худро мебароред барои гирифтани мошин. хоб дӯстои азиз, фикр мекунам ки дар бораи ин ба шумо маълумоти заруриро пешниҳод кардем. мана агар шумо BMW-ҳоро дидан хоҳед, BMW чандум серия, сеюм серия, панҷум серия, намедонам
1001 BMW аст дар ин ҷо. Хай дар пятёркаро нигоҳ мекунем. 5 серия, допустим серия G60, GC, F10 ҳама намудош ҳастанд дар инҷа қариб. давай мо ҳамеша зер мекунем, мебарояд. гашташа дар кор нест барои мо аз 100 зиёд нигоҳ намекунем. ценаша намедонам, хай ценаша ман нархҳои BMW қимат мешана бичина. инҷа хай обши мондагӣ аллакай. Як бор мебинем ки чӣ хел BMW ҳастанд. мана 2017 дар кор нест. 2017 дар Россия ҳоли қин аст вай кардан. год выпуск 2018 боло мегирем то 2023 допустим. аз 2019 поён нагиред бачаҳо, ки растамошка намешад. хоб дар Россия мана вай будааст. ин 22 будааст. 60 миллион вон. 60 миллионаш чанқа мешавад. ин 2020 аст. комфорт я мебинед даҳат мекана, бароям қимат аст. 60 миллион. фақат дар ҳамон ҷо 4 миллион меистад қариб. 4 миллиону 200 ҳазор. то ин ҷо омаданаш намедонам. шояд ман хато ҳисоб карда бошам. ба ҳар ҳол шумо BMW маъқули дилтона, Мерседесҳои маъқули дилтона гирифта ба бачаҳои мо партоед. бачаҳои мо пурратар ҳисоб карда ба шумо мефаҳмонам. ин барои чи 60 миллион? ин нав аст шояд. ин инҷа дастай 38 миллион шам аст. ин 38 миллиона шам аст ку. 38 миллион ам будааст. 18 ин 2018 моҳи март будааст. хай конечно вай 2020 буд. ин 2018 будааст. хулоса ҳамин хел. уже шумо дар дурии озод гаштану кор кардан ба фикрам ки ёд гирифтед иншалло. худованд нигаҳбонатон. тамошо кардед видеора. ссилка поён дааст. дар омада як бор санҷед кани сайт чӣ хел кор мекунад.